Мезанам, братья мои, мы все, в первую очередь, алхамдулилля, мусульман. Хоть киргиз, хоть узбек, таджик, все это. Были недопонимания, вот пустили или как там, на сторону какой метро? Метро Алтуфьево, алхамдулилля, решали, братья мои. Очень прошу узбекам, киргизам, таджикам, не имеет значения все национальности. Будьте братья. Ошибались, были какое-то недопонимание. Ради какой-то маленький, если вы такие спортсмены, да, вот есть спортзал, есть вот такие клубы, да, идите там выступайте. Мы сюда каждый пришли, вот от меня начиная до остальные, за кусок хлеба, ради Аллаха. Вот руку дайте, брат, руки дай, что ли. Все руки дали, брат, и вам тоже спасибо, брат. Это их не старший, да, иншаллах. Нас не дело, брат мой. Спасибо за все, братья мои. Здесь просто много людей, алхамдулиллах, все решали, брат мои. Очень прошу, ради Аллаха прошу. Нормально, Хамад. Решайте вопросы мирно. Если кто-то ошибается, да, старший есть, например, бригадир, потом еще есть там старший, старший, вот там идет менеджеры другие. Решайте вместе, иншаллах. Мы мусульмане, ради этого очень прошу, чтобы Аллах говорит, пророк Мухаммад саллаллаху алейхи говорит: المسلم أخو المسلم. Муслимы — это все мы братья, понимаете этого. Национальности здесь нету, только братья, мусульмане, хоть не мусульмане, хоть христиане. Живем мирно, дай Аллах всем нам здоровья, брат. Барак Аллах всем. Дай Аллах здоровья. Бародаро азиз, алҳамдулиллоҳ, ҳамҷа камтар як баҳси тоҷико киргизо будан. Ҷанг ҷанҷол накунӣ, аз барои Худо. Алҳамдулиллоҳ, ҳамҷа ҳалш кардем, байни худмо разделить шидан, тамом, алҳамдулиллоҳ. Худо, бачаҳои ёш, хоҳиш мекунам аз ҳар як кадами шумо, ки ҷанг ҷанҷол накунӣ, аз барои Худо, ради Аллах прошу. Ҳам барои кусок хӯли омадем. Кадме ки ҷанговарӣ, уна ширкатҳои ҷанговарӣ UFC ё ки асам аса, он як қиёмат ҷоам барои ҳамҷа кулак ни ба яв қавр боло кунӣ. Барои кусок хӯли омадӣ, айру як нофаҳмои бачаҳои ёш, баъд ҳамаро депортация менан, қавр боло бо спецприёмо пур. Худо ҳифз куна, Худо ҳамаи моро барои ҳидоят куна. Раҳмат Худо барои дастгиритон. Ҳиҷома яке аз роҳҳои табобатие аст, ки то имрӯз фаъолона истифода мешавад. Дар замони пайғамбарамон Муҳаммад саллаллоҳи алайҳи васалам ҳиҷома машҳур гашта буд, ки ҳатто худи пайғамбари ислом ҳам аз он истифода мебурданд. Истифодаи он вобаста ба ҳолат дар ҳар мавқеи тани инсон мешавад, ки дарду нороҳатиро бартараф сохта, ҷисми одамро нафаси тоза медиҳад. Дӯстон, шумо ҳам агар хастагӣ, сардардӣ, бемадориро эҳсос мекунед, пас аз хизматрасониҳои бародаронамон дар Москав истифода баред. Марҳамат, ба рақамҳои дар экран буда худи ҳозир дар тамос шавед ва роҳи дурусти солимиро интихоб кунед.